бабри барфӣ рамзи чемпионати ҷаҳон дар соли 2024 оид ба гӯштингирӣ буд ва ҳамин чорабинӣ яъне чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ дар соли 2024 яке аз рӯйдодҳои тарихӣ ба ҳисоб меравад. Федератсияи гӯштингирии Тоҷикистон тасмим гирифт, ки бо ташкили як чорабинии мутантан аз фаъолияти худ дар соли 2024 натиҷагирӣ намояд ва ҳамзамон дар ин ҳамоиш Федератсияи байналмилалии гӯштингирӣ аз рӯи 5 номинатсия ва Федератсияи гӯштингирии Тоҷикистон аз рӯи 10 номинатсия беҳтаринҳоро муайян ва қадрдонӣ менамояд. дар маросими ҷоизасупурии Федератсияи байналмилалии гӯштингирӣ ва Федератсияи гӯштингирии Тоҷикистон, роҳбарияти Кумитаи Миллии Олимпии Тоҷикистон, Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзишӣ назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарону намояндагони федератсияҳои минтақавӣ, сарпарастон, мураббиён, собиқадорони соҳа ва варзишгарон ширкат намуданд. раиси Федератсияи байналмилалии гӯштингирӣ ва раиси Федератсияи гӯштингирии Тоҷикистон Бегиҷонзода Лоиқ Бегиҷон дар сухани ифтитоҳии хеш аз хизматҳои арзанда ва нотакрори президенти кишвар, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар самти рушди гӯштини миллӣ ва байналмилалӣ гардидани ин риштаи ниёгони мо ёдовар шуда афзуд, ки Федератсияи байналмилалии гӯштингирӣ дар якҷоягӣ бо Федератсияи гӯштингирии Тоҷикистон дар соли 2024 мусобиқаи байналмилалӣ оид ба гӯштингирӣ барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе бахшида ба ҷашни байналмилалии Наврӯз, нахустин конгресси ҷаҳонӣ оид ба гӯштингирӣ, аввалин чемпионати ҷаҳон бо иштироки варзишгарони 63 давлати ҷаҳон, дуюмин мусобиқаи байналмилалӣ оид ба гӯштингирӣ барои дарёфти ҷоми президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, семинарҳои зиёд барои мураббиёну доварон ва даҳҳо мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ доир намуданд, ки ин ҳама барои тарғибу ташвиқ ва баландбардоштани нуфузи гӯштингирӣ дар арсаи ҷаҳонӣ заминаи мусоид гузоштанд. дар идома Федератсияи байналмилалии гӯштингирӣ аз рӯи 5 номинатсия беҳтаринҳоро қадрдонӣ намуд. беҳтарин варзишгари соли 2024 миёни мардон Ҳақназар Назаров дониста шуд. беҳтарин варзишгар бону дар соли 2024 аз рӯи фарзияи Федератсияи байналмилалии гӯштингирӣ узви мунтахаби гӯштингирии Узбекистон Гулноза Мадниёзова, беҳтарин мураббӣ Хуршед Ибайдуллоев ва беҳтарин довар Баҳодур Ҳалимов эълон гардиданд. Федератсияи гӯштингирии Ҷумҳурии Исломии Эрон беҳтарин федератсияи гӯштингирӣ эътироф шуд. соли 2024 барои ман хеле соли фаромӯш нашуданист, ки ман дар 6 мусобиқаи гӯштингирӣ иштирок кардам, ки дар 5 тояш тавонистам медали тилло ба даст биёрам ва дар 1 тояш бошад медали биринҷӣ тавонистам, ки аввалин бор чемпиони ҷаҳон гардам аз намуди гӯштингирӣ, ки ин орзуи кӯдакии ман буд. дар соли 2024 Федератсияи гӯштингирии Тоҷикистон як қатор чорабиниҳои муҳташамро дар қаламрави ҷумҳурӣ баргузор намуд, ки роҳбарияти ин созмони варзишӣ барои қадрдонӣ аз заҳмати варзишгарон, мураббиён ва дигар шахсони масъул беҳтаринҳоро бо ҷоизаҳои инфиродӣ сарфароз кард. аз ҷумла беҳтарин варзишгар миёни мардон аз рӯи фарзияи Федератсияи гӯштингирии кишвар Шакармамад Мирмамадов, беҳтарин варзишгар бону Шоҳида Қаландарова, беҳтарин мураббӣ Сунатулло Расулов, беҳтарин довар Раҳмоналӣ Шарипов, беҳтарин федератсияи минтақавӣ Федератсияи минтақаи Кулоб ва беҳтарин таблиғгари гӯштини миллӣ Али Шарифов эълон гардиданд. ҳамзамон аз рӯи дигар номинатсияҳо ҳам беҳтаринҳо бо ҷоизаҳо мукофотонида шуданд. соли 2024 ба ман соли фаромӯшнашаванда аст, ки дар соли 2024 ман 3 медал ба даст овардам дар мусобиқае, ки оид ба гӯштингирӣ оид ба ҷоми раиси шаҳр баргузор гардид. дар он ҷо ман ҷои сеюмро ишғол кардам ва дар чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ ҷоизадори медали биринҷӣ медали нуқра гаштам ва дар мусобиқае, ки оид ба гӯштингирӣ баргузор гардид ба номи Саид Мумин Раҳим, дар он ҷо ҷои аввалро ишғол кардам. инчунин барои ҳамкориҳои мутақобилан судманд ва саҳми назаррас дар рушди гӯштин дар мамлакат ба як қатор шарикону сарпарастон сипосномаҳои федератсия супорида шуданд. дар фарҷом собиқадорони соҳа, мураббиёни бо таҷрибае, ки солҳост ба тарбияи насли наврас ва гӯштингирони асил машғуланд, ҷиҳати қадрдонӣ аз меҳнату заҳмати эшон аз ҷониби Федератсияи гӯштингирӣ бо мукофотҳои пулӣ сарфароз гардонида шуданд.
xayr olmaqda.